дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷаласаи вазирони корҳои хориҷии осиёи марказӣ ва иттиҳоди аврупо иштирок намуд. ҷаборов гуфт, кай баҳсҳои марзӣ бо тоҷикистон ҳал мешавад. дуздии маблағ аз манзили истиқоматӣ. болоравии нархи патент боз дар як минтақаи дигари Русия. дӯстӣ ғалаба кард. баҳсҳои марзӣ миёни тоҷикистону қирғизистон имкон дорад то охири соли равон ҳал шавад. дар ин бора Содир Ҷаборов, президенти ҷумҳурии Қирғизистон, зимни суханронӣ дар парлумон пас аз тасвиби созишнома бо Ӯзбекистон изҳор дошт. ӯ таъкид намуд, ки барои сулҳ ва тавофуқи мутақобила бо ҳамсояҳо бояд талош кард, то сокинони ин ду ҷумҳурӣ дигар дар муноқишаҳои марзӣ ҷонашонро аз даст надиҳанд. ҳоло мо ба масъалаи марз бо тоҷикистон машғул мешавем. агар монеа набошад, худо хоҳад, то соли нав лоиҳаро пешниҳод мекунем, гуфт Ҷаборов. ёдовар мешавем, ки санаи 17 ноябри соли равон вакилони парлумони ҷумҳурии Қирғизистон тарҳи созишнома бо ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи охирин қитъаҳои баҳсбарангези марзи ду кишварро тасвиб карданд. арзиши патент барои шаҳрвандони хориҷӣ дар Бошқирдистон боло меравад, хабар медиҳад Коммерсант. ба иттилои манбаъ, вакилони Маҷлиси давлатии Бошқирдистон аллакай ба қонун дар бораи муқаррар намудани шахсоне, ки хусусияти минтақавии бозори меҳнатиро инъикос мекунад, тағйирот ворид карданд, ки ба арзиши патент барои муҳоҷирон дахл дорад. тибқи тағйирот, нархи патент дар соли 2023 аз 4,4 ҳазор рубл ба 4,7 ҳазор рубл афзоиш хоҳад ёфт. ба гуфтаи муовини вазири оила, меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ин кишвар Ольга Кабанова, ин иқдом ҳифзи шаҳрвандони Русия дар бозори меҳнат бо аз байн бурдани имкони истифодаи нерӯи кории арзонтарро таъмин мекунад. ёдовар мешавем, ки дар соли оянда арзиши патент дар минтақаи маъруфи дигар миёни муҳоҷирон шаҳри Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград низ аз 4,2 то 4,4 ҳазор рубл боло бурда мешавад. дар вилояти Самара ҳаққи патент, ки феълан ҳудуди 4,4 ҳазор рубл аст, то 5,7 ҳазор рубл боло меравад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, марди 28-солаи сокини шаҳри Душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. ном бурда санаи 15 ноябри соли равон тахминан соатҳои 10 бо тариқи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматии зани 49-солаи сокини пойтахт даромада, аз он ҷо 70 ҳазор сомонӣ ва ҷавоҳироти гуногуни тиллоиро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. зарари расонида шуда 85 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад, иттилоъ медиҳад вазорати корҳои дохилӣ. бозии дӯстона миёни мунтахаби Тоҷикистон ва Русия, ки дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, бо ҳисоби 0-0 анҷом ёфт. бозӣ бо иштироки ҳазорҳо мухлисон бисёр ҷолибу эҳсосӣ анҷом ёфт. тамошобинон аз тамошои ин бозӣ лаззат бурданд. новобаста аз он ки бозӣ дӯстона буд, аммо бозингарон 100% маҳорати худро дар майдон намоиш доданд. мунтахаби Тоҷикистон барои ҳаводоронаш бозии хуб нишон дод, менависад Спутник Тоҷикистон. дар шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷаласаи 8-уми вазирони корҳои хориҷии кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо баргузор гардид, ки дар он вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин иштирок кард. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. вазирони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо ҳолати кунунии муносибат ва дурнамои таҳкими ҳамкорӣ миёни ду минтақаро дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷоратӣ, иқтисодӣ, обу энергетика, амният, мубориза бо терроризму ифротгароӣ, тағйирёбии иқлим ва ҳамкории минтақавӣ баррасӣ карда, пиромони мавзуоти байналмилалӣ табодули андеша намуданд. инчунин атрофи дурнамои равобити кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо дар чаҳорчӯби абзорҳои ҳамкорӣ ва дигар мавзӯъҳои мавриди эҳтимоми тарафайн гуфтугӯи созанда сурат гирифт. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.